ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадром Toyota Corolla аст ки соли барои 2006 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш 1.5 литри простой экономни, коробкаш автомат, заистани мошин мегӯяд беҳтарин. мошини бадром дар ширкати 34 кор мекунад. хоҳен далши кор мекунед, хелчо нахоҳен ай ширкатшо синвал мекунед, лакликоша мекунед. мошин мегӯяд бе камбуда, мошин мегӯяд як дастгаштаги 4 балон мегӯяд 80%, 4 диска, радной краска сафед, састани мошин мегӯяд бениҳоят хуб аст, ягон камбудӣ надорад. то моҳи апрел мегӯяд ҳуҷҷат дорад, ҳама ҷош кор мекунад. ин хел састани нахаду дар ширкати 34 кор мекунад. хоҳен синят мекунед, хоҳен қайтишон кор мекунед. срочно мегӯяд пул дар кор барои фурӯш намоида. нархи мошин 65500 сомонӣ аст ки боз муомила ва савдои хубам дорад. ина рақамошон дар поини видео нависта аст. кадоми шумо ки мехарен бо қайтон муомила мекунад. срочно мегӯяд мошин як дастгаштаги дар Тоҷикистон. хоб дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен. агар ки шумо ҳамхали мошинои фурӯшӣ хона, замин бошад барои фурӯхтан, сурат, маълумот, адреси ҳамаша нависта рӯй кунед. мо дар видео оянда инем хе фурӯшта мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон. ВАЗ 2106 аст ки мошинаи советский молодежни соли барои 1977 солае ки суди фурӯш мегӯяд бензини холия. мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника. мошин мегӯяд намхали сайза, намхали мегӯяд хай соза. срочно сум дар кора мефурӯшем. хай балонош простой балон агар фурам мекунен, краскаш хай соза аст, салонш ҳам соза аст. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника. маълумотҳои бештарша аз рақамошон мегирен. нархи мошина мегӯяд 7000 сомонӣ гуфтесем. бо ҳамирам арзон муомила мекунанд. ин мошин дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён қарор дорад. номерои билайни Тоҷикистон аст. дар рақамҳои билайн имо, WhatsApp пайваст доранд. кадоме ки наличи мехарам мегӯяд боз муомила мекунанд. срочно мегӯяд пул дар кор дар шаҳри Бохтар. ВАЗ 2106 7000 сомонӣ. дигар маълумоти пурраша аз худашон гирад. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш дорем ки лайкҳои бепул занен гузорен ва имконат бошад ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе дорем подписа кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон. Opel Astra F аст ки дар кузофи хетчбек соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекард. мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, сайзитани мошин мегӯяд нахаду. мошин мегӯяд нав мотор кадаги аст, хадавои кадаги. мошин мегӯяд 100%, 4 балонаи 60-70%, 4 калпак, салон тоза, радной краска мехел, вишнови олучаги свет. мошин мегӯяд бадрон нахаду аст ки ҳама ҷош кор мекунад. срочно мегӯяд якам пул дар кор шуда. нархи мошин мегӯяд 25000 сомонӣ аст. бо савдо мекунем. муомилаш мегӯяд дар назди капоти мошин. ин мошин дар ноҳияи Қумсангир қарор дорад. 25000 сомонӣ, 95 сол. мошин мегӯяд нахаду, ҳама ҷош кор мекунад. салоншам тоза, чихолои нави зимистона ҳамаш 100%. ина рақамҳои тиселшо нависта аст. аз ҳамин рақам метавонем бештар маълумотоша гирен. агар шумо ҳамхали мошинои фурӯшӣ, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника, гомол, телефон, велик, мағазин, ягон чизи хеле помещения, аптека, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, дӯстони азиз, инам хел сурат, маълумот, адрес, рақамотона ва мисол ҳамун нарх навоша нависта рой кунем. мо дар видео оянда эълонда фурӯшта мегузорем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон. Mercedes-Benz C-класс C Classic соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекард. мотораш 2 литр, коробкаш механика, сайзитани мошин мегӯяд нахаду. дута электропакет, радной краска сервиси, 4 диска ва 4 балонаи 70%. мошин мегӯяд нахаду. бештар маълумоти пурраша фақат тариқи телефон ё ки ай назди капоти мошин. мошин мегӯяд нахаду, не ки нашод
ҳамин хадавой ва ҳуҷҷатош ин чизо ягон маълумото нестае. одамоне ки ҳамин мошина мехаранд ки махлуқ карда бошанд аз соҳибшон мепурсед. нархи мошин мегӯяд 43 000 сомонӣ аст. бо арзон савдо мекунем дар назди капоти мошин. 43 000 сомонӣ ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. кадоми шумо ки мехаред номарои вавилоншон наздик аст, аз рақамҳошон дига маълумотша гиред. панҷум мошини фурӯшӣ аст бародарон Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван универсал намхели шоколадни свет соли барои 6 1997 соле ки бензин аст. ардаш кор мекард. моторош 1.6 литр коробкаш механика. системаи мошин мегӯяд бениҳоят тоза. мошин мегӯяд CD салон, электропакет, кондитсионер, моторош мегӯяд модулай. мошин мегӯяд бениҳоят тоза мегӯяд срочно пул дар кора мефурӯшем. 4 баронаи 80 фунта, 4 калпак, электропакет, кондитсионер, CD салон ҳамаш 100%. шоколадни свет ки свето хадавоян, светои зурамбардром. нархи мошина мегӯяд 37 500 сомонӣ гуфтесем. бо ҳамина арзон мекунад, яъне ки чақчақ муомилаи хуб мекунад мегӯяд соҳибшон. ин мошин дар шаҳри Истаравшан қарор дорад. каравани тоза бе расход 37 500 сомонӣ. кадоме аз бародарон агар мошина харидор ки бошанд рақамҳои вавилоншон нависта аст, маромат занг занед, дигар маълумоти пурраша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Daewoo Nexia аст ки южни корейска мегӯяд соҳибшон, не ки мошина ранги Nexi дикадагиан хайбо аниқада мегирен. соли барои 6 1995 аст ки 1995 сол бензинка аз ардаш кор мекунад. моторош 1.6 литр коробкаш механика. сайздари мошин мегӯяд нахаду. мошина мегӯяд ҳама ҷош кор мекунад мегӯяд ягон камбудиша нагуфтиянд. хайбо шумо бародарон азиз хитон аниқада мегиред маълумотое ки агар дар инҷа нагуфтиянд. хоб нархи мошин мегӯяд срочно фурӯхтесем 13 000 сомонӣ аст. бо арзон мешавад камтар дига. ин мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. кадом бародароне ки хали Nexi дар кор бинед дар сурати чӣ хел аст. 4 диска, 4 баронаи средни дорад. мошин мегӯяд ҳама ҷош садаи ҳамин хел гуфтиянд соҳибшон. шаҳри ваҳдат 13 000 сомонӣ. номарои телефоншон мегафон. дигар маълумоти пурраша гирен. лайку разанед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизи дорен падисаш кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ аст бародарон Mercedes-Benz C-класс бо тайга объёмни светои сафед соли барои 6 1998 соле ки бензин аст. ардаш кор мекард. моторош 1.8 литр коробкаш механика. сайздари мошин мегӯяд тоза. 4 дискаҳои рамашка, 4 баронаи 90%, электропакет. мошин мегӯяд нахадвай. нашрот танировка, ҳуҷҷат, хадаво ин чизо бародарони азиз ягон маълумот додагӣ нест аз соҳибшон, барое ки ин аз мо вобаста намекунад. ҳамин соҳибшон чӣ маълумоте ки метавонад мо ҳаморо ба шумо мегӯем. хай узри зиёд дигарша хотор мегирен. нархи мошина мегӯяд 55 та гуфтесем. бо савдо ҳам мешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. 55 000 сомонӣ мошин сечка объёми 98 сол ҳамаш кор мекунад. рақамҳои тисэлшон аст. маромат дига маълумотша гиред. ҳаштум мошини фурӯшӣ аст бародарон Hyundai Starex ки Starex газкати мошинаи мусофиркаш соли барои 6 2000 соле ки содифирош мегӯяд гази холӣ. моторош 3 литр коробкаш механика. сайздари мошин мегӯяд нахаду. мошин мегӯяд яксола ҳуҷҷат дорад. яксола танировка. газкати мегӯяд балонош мегӯяд нав аст. задагӣ пуштагӣ надорад ва 4 диска электропакет. ҳамаш 100% танировка ҳуҷҷат ҳамаш яксола газкати буда бародароне ки илтимос ва хоҳиш карданд ки тоқа Starexҳои газкати монем. ина барои шумо вариантҳои хуб аст. метавонед ки бо маълумотое ки дигар дар инҷа набошад аз худашон аниқада гирен. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 32 000 сомонӣ мегӯяд бо камтари дига муомила чақчақ дар назди капоти мошин. Hyundai Starex 2000 сол мусофиркаш мошин. ин мошин дар Душанбе пойтахт 32 000 сомонӣ. бозам ина такрор кардем бародарони азиз. рақамҳо мегафон шуда кадоми шумо харидор бошед маромат тамос гирем. бозам такрор дӯстони азиз узри зиёд лайкотон барое ки гузори хела кам аст ва навора падлисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Toyota Camry аст ки сафедош соли барои 6 2007 соле ки бензин аст. ардаш кор мекард. моторош 2.5 литр коробкаш автомат. сайздари мошин мегӯяд нахаду. дӯстони азизи Toyota Camry не ки маълумотош хело ками аст. барои ҳамин бо як борги хотон мегирен. 4 диска, 4 баронаи 80%, кондитсионер, электропакет, родной краска. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника. ҳамин хай гуфтиянд дига маълумотҳои пурра нестай. барои ҳамин кадом метавонед агар вибрат карден агар харидори аниқ сомтон тайёр бошад
метавонед бо қатишон муомила карда дигар маълумоташро 100% карда гирем. нархи мошин мега 75 та гуфтесем бо ягон сум муомила дар назди капоти мошин ба телефон мега умуман савдо накард одамони коргаранд шитоби нороҳат накунанд мега соҳибшон. ин мошин дар шаҳри душанбеи пойтахт 75 000 сомонӣ номераи телефоншон мегафон. кадомитон мехаред марама тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст бардорон Opel хетчбек ҳаст ки маладёшни соли 26 1996 солае ки бензин газ ардаш кор мекард моторош 1.6 литра коробкааш механика сайстани мошин мегад нахаду светаш нам хали асфалт нист света 4 та балон мегад пачкай 4 та калпак дорад салоншам тоза мошин мега нахаду ба фикр дар пешаш ранги электропакет офиса хабу аниқре барои ки дуташ электрофай ба фикрам дорад мошин мега нахаду мега 4 балон мега пачкай 100%. нархи мошина мега 31 000 сомонӣ гуфтасе одамони харидор бошад бо ягон сум муомила мекунем алиш намешава мега тоқа пул дар кора мегад соҳибшон. ин мошинам дар шаҳри душанбеи пойтахт 31 000 сомонӣ рақамҳо мегафоншон ҳаст марама дигар маълумоти пурраша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст бардорон Toyota Corolla ҳаст ки светои сафед соли 46 2009 солае ки бензини холия мегад умуман газа даги нест. Toyota Corolla 2009 сол бензини холӣ бе газ гаштагӣ моторош прасоя 6 литра коробкаш автомата сайстани мошин мегад бе ниҳоят тоза мошин мега ягон бор газ задаги нест мега мошин хеле ки дасти як одам нагаштага ва дуруни шаҳр нагаштага дӯстони азиз электропакет кондитсионер 4 калпак ва 4 балонаи нав. нархи мошина мега 79 000 сомонӣ гуфтасем бо савдо ҳам мешавад соҳибшон ҳам хеле илтимос навистиянд ки мисол одамоне ки намехаранд беҳуда мегад нороҳат накунанд дӯстони азиз ҳамин соҳибшон ҳам хеле гуфта барое ки ман аз худам ира қушр накардистам барои шумо ира фаҳмен мисол мо чизе ки гуфтам онро ба шумо пешкаш кардем 79 000 сомонӣ ай назди капоти мошин мега дар пешаш ягон чи муомила мекунем. ин мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. кадоми шумо ки мехаред номерои тселшон навистага ҳастед аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотшо метавонед гиред. агар шумо ягон маркаи дига хеле мошин хар бошед ягон маркаи дига дар комментар нависед ки чӣ хеле мошин ба шумо дар кор ҳастад мо албатта ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст бардорон Daewoo Nexia ҳаст ки светои сафед не ки намедор узбекӣ боша барои ки соли 1998 соли 98 соло бисёрш узбекистон мешавад хайбо аниқтирем бензин газаш кор мекард моторош прастоя мега экономи 1.5 литра коробкаш механикаи сайстани мошин мегад нахаду камкам ам хияхи ҷош мегад танаи бамперош кор дорад краскош безиштаги ҳастад 4 электропакет 4 дискаҳои сиёҳи худаш ва 4 балонаи средни магнитофон кор мекунад радно краска мошин мегад нахаду кам камкам хеле краска хиҷош кор дорад дӯстон ҳамин Nexia қариб ки ҳамашон кор дорад мелчовка барои ҳамин мисол худтон расотона гиред. нархи мошине ки арзона ки 8 000 сомонӣ ҳаст бо арзон ҳам мешавад ин мошин дар ноҳияи ёвон қарор дорад 8 000 сомонӣ 8 000 дар ноҳияи ёвон қарор номерошон тисел ҳаст срочно мегад пул дар кора ба хотири мошина фурӯш намудед агар ки ҳамин мошин ин ҳамин Nexia агар савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гиред дар ноҳияи ёвона рафта аз пеш бинен муомила кунед одамоне ки мегад намехаранд ради интерес нороҳат накунанд марамот номи харидор тамос гиред. шумо дам агар ҳамхали мошинои майда мошинои боркаш хона замин квартира барои фурӯхтан бошад роҳи кунед фурӯшда мегузорем. ин бо 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.